Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарои аҳли ислом. Аллоҳ ҳифзтон кунад ҳар куҷое бошен. Ин суратҳое ки дар инҷа шумо мебинен, инҳо Екатеринбург ҳастанд, занҳои тоҷик ҳастанд. Кадомитон агар бишиносем бидонем бо подробнитар дар комментария бинависен ё ки дар мо бироен. Инҳо бисёр як фолбину бинуку ам хеле анда ами гипноз мекардиян, фолбинӣ мекардиян. Хулоса як бародари тоҷики химона ки оилаи рус доштааст, таи 10 миллион рублша мегиранд ай дастшон, фиребш мекунанд, чек, пек, доказательства ҳама чи ҳастай. Кадом ёрдам када битона бародари азиз, мо мегӯем бародар вазъият чи безибай. Ҳамин паҳтора ҳеҷ ягон судам муроҷиат карда ягон кор натонистанд карда, хай хулоса ҳеҷ чи натонистай. ҳамиё дар ҳамунҷа мисол ларёк доштиян, хулоса дар Екатеринбург ҳамунҷа савдо мекардиян, ҳамунҷа мегаштиян. ҳаст доказательства, илтимос ё угражатам мекардияни бачара ки мисол мекишем кӯдакотаи ҷинорро роё мекунем, мекишанд кӯдакотона, занша занг мезидиян, угражат мекардиян, сумроӣ ки мода сум бите, хулоса гипноз кати мекардиян. Хай акнун шумо медонед ки одаме ки мисол ҳамхели сеҳр ҷодугӣ мекунад, ҳатто давраи паямбармона ҷодуг карда буданд, кора карда буд, мисол ҳамин чиз шида буда, ин чиз мешава, мисол гипноз мекунанд, ҷодуг мекунанд. ин чизҳоро мисол ба тариқи ҷинҳо мекунанд, ҳамон одамое ки кофир мешаванд ҳамин корро мекунанд. ҳанами инҳо ҳамин гуна чанд каса фиреб карда гирдиянд дар ҳамин Екатеринбург свердловскда. ба ҳамин хотир агар кадомет бидонем, бишносем, бифаҳме, ягон маълумоти бо дошта бошем, битен мода бародарое ки ёрдам метавонем карда, дастгирӣ карда метавонем масъаларо ҷиддӣ бинен. мо метавонем контактҳои ҳам бародара, шумо метавонем бирен ай пеша меора барен ягонҷо гап занен қатишон ягон хе. вале ҳамин одама гирифтан дар кор, додан дар кор, чӣ буда қадар сума мегирифтай, бо мефтай браш чӣ коре мекунӣ, бикай дасти чӣ намеояд. тоҷикае фиреб карда, мисол тоҷики хичаст, ҳай 7,5 миллион переводай усш наличкае. Ҳама намиҷа нигӯ ман мемонам зошо бубинед. Инамира би ҳолай ҳамеам. Қадар сума мегиранд, мегирезанд, мисол намегирезанд бо ҳамуҷа. Киҷо мегирезанд? Пула гирифтай просто намета мега. угражат хати гирифтагае. барои ҳамин хоҳиш мекунам бародари азиз, подробнитар форатон агар бинависен, ман номраи бародарро метавам бигирен, гап занен, ай масъаларо як ҷиддӣ бинен, кадомет битонен ёрдам кунен. иншоалло бу бародар дар хизмате. аллоҳ нигаҳбонтон боша. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. ҳамин қадр гап буд, агар дигар чӣ бугум бо ман.